Ассалому алейкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Ҳозир боз ҳам аз анамин магазин рақами 48 бозори Корбони шаҳри Душанбе даромадгоҳи рақами 11 якум риад мебиёед, риади магазинои шишагиай. Анамин магазин рақами 48 биёед, вай омадагиай. Борои нав омадагиай. Ҳамаи чишум 50 сомон. Марҳамат. Беҳад бодикои ҳар хелаи бисёр омадагӣ ҳаст. Метавонед интихоб кунед, тамошо кунед. Ҳера бинед. Чиқар хуштаяз дурундам нишон метиҳам. Бор бисёрай. Ҳера бинед чиқар хуштуча. Ино чанд? Ям 50. Пижамачиҳошона бинед. Тройкаяй. Чанд ранг доштай? Ҳам духтарӣ, ҳам бачагӣ то ҳамин яссолаи иҷадабдагиё. Ино чилана? Инош 40 сомон, дигарош 50 сомон. Ана инҷада бо зимистонаҳако ҳаста, жимпирако киртаян. Ҳамира ябор мумкина? Инамино. Бинед 50 сомон ҳам бофтагӣ бодик. Бор бисёрай. Дранг дошта. И барои ягон ҷо хабаргирӣ рафтан, мисол беҳтарин чай кӯдакбинӣ рафтанда 50 сомон. Чизи нағз метавонед харидорӣ кунед. Ҳозир ҷада ҳаст бо дигар чизошон. Инами бодикоям зимистона аллакай омадай 50 сомон. Чанд рангай? Ина духтарӣ, бачагӣ. Инаи бодико 20 сомон. Бо изорчаҳошонам ҳаст. Изорчаҳакошонам 20 сомонӣ. Бори гуванҷовай, бори гуванҷуай. Ина ино 20 сомон. Изорчаҳошон хулас 20 сомонӣ. И тарафам изорчаҳошам ҳамаш 20 сомонӣ. Ҳозир бо дигар чизошона нишон метиҳам. Айнаи палтучаакора бинед. Ана меоям 50 сомонан. И то ҳами 2 солара дора. Аз май наздик нишон метиҳам 50 сомон. Ана иҷада инчунин ана мехе курткачаҳо ҳаста. И то 7 сола 8 солара размер. Ино 150 сомон дӯстони азиз. Бозор дар 200 болоя гуфтан. Дар мо 150. Хеле ба мо савдогар фаҳмонид. Ина марҳамат ана миноям 150 сомон нархш. То чанд солаи? То 14 солара размер будай. Иҷада бинеда. Ана миёям 50 сомон туркиёи тоза бодик. Барои кӯдакако. Хеле гуфтам ино размерои майдаян. Ҳозир аз дохили дукон ва шумода размерои калонтаракшам нишон метиҳам. Аз борои навомадагӣ. Инҷаям ҳамаш иноям 50 сомона. Анамин попишчакоям ҳамаш 50 сомон. Ҳам духтарӣ ҳаст, ҳам бачагӣ. Бисёртар барои падарка мегиранд, навараждиёнӣ. Ё чанда? Иноям 50 сомон. Я бинед комплектоям чиқар хушрӯанд. Иноям 50 сомон. Бор дигар ҷодаи калготки. Иҷада ласинаву калготкиам ҳаст. 10-15 сомон ина калготки бу ласина доранд. Ласинаошон 15 сомон, калготкиё 10 сомон. Иҷада ини палтучаҳо ҳаста. Ино 150 сомониян. Ино духтаракои калон да ҳаста. Бозор да 200 буда. Иҷада 150. Ана бора бинед. Ана мино ҳамаш навинка. Беҳад борои хушомадагиай навинка. Ҳамаш 50 сомон. То 2 сола 3 солаи ино. Ана вай хушро микимаза бинед. Дер накунед биёед барвақтарак. Ина ино калонан то 4 сола 5 солара мешавад. Микимаз доро духтарӣ 50 сомон иям. Неҷада чанд тай 50 сомонҳо. Ина пижама ҳам ҳастай. Хадвойкои фасонам ҳастай 50 сомӣ. Бачагиёш, духтариёш. Чӣ хеле гуфтам боро ҳамин рӯз омадагиай. Интихобш ҳозир хеле зиёдай. Барои ҳавай ҳам метавонед омада хитон аз наздик як маротиба бинед. Ина бинед. Ина миёшам калон будай.
اینا بینه اینم کالونم تو 4 ساله 5 ساله را ایناش هست گفتن اینا مرحمت حاضرش ده هسته اینا материалошон хушру اینا پیشکشون قرصک داره двойка همه اینا با двойка و тройка ян бисёрош бо анами нарх болора мишка чора бине мишка дора бешта на человек-паук дора вай то 3 сола خلاص همه همین 50 сомон ҳозир иҷода бор бисёрай афсус ҳамаша намешава имконият ки якта ба якта шумо данишон тиён барои одамам бисёрай иҷода римхе ваё омадагия бальни кстачо 50 сомони будаин фатучо калониш чанд сола да калониш нами фатачо то 5 сола 6 сола будай 50 сомон кадомиш ки размерош майда кан ваё 40 сомон бини вайша навовардиян моделша хулас беҳтарин барои шумо дӯстони азиз дер накарда биёед аз наздик худтон бо мустақилона бинед на марҳамат дӯстони азиз бинед чӣ қадar одам бисёрай дар иҷа ҳамхе аз боло ман чӣ мекунам шумо данишон метиҳем борора ки ҳамхеле чизо бисёр омадагиай талабгорош бисёран барои ҳамо биёед дер накунед дӯстони азиз аз борои новинка бо ҳамин худоҳофизӣ мекунем хайр то видеоҳои оянда.